президентҳои тоҷикистон ва қирғизистон эмомалӣ раҳмон ва содир жапаров шартномаи сарҳади давлатиро байни ду кишвар имзо карданд. Ин як ҳодисаи таърихан муҳим барои ду кишвар дар ҳалли масъалаи сарҳадӣ мебошад. ҳамсояҳо қариб 23 сол барои мувофиқа кӯшиш карданд. имзои санад дар Бишкек дар доираи сафари давлатии президенти Тоҷикистон ба пойтахти Қирғизистон сурат гирифт. санадҳои муҳиме ки имрӯз ба имзо мерасанд дар муносибатҳои Тоҷикистону Қирғизистон саҳифаи нав мекушояд, гуфт президенти Тоҷикистон. президенти Қирғизистон Содир Жапаров изҳор дошт ки ин иқдом ба таҳкими амният, субот ва рушди устуворӣ на танҳо давлатҳои мо, балки тамоми минтақаи Осиёи марказӣ саҳми назар аст хоҳад гузошт. дар маҷмӯъ дар натиҷаи гуфтушунидҳо дар Бишкек 16 ҳуҷҷат аз ҷумла оид ба таъмини дастрасӣ ба объектҳои хоҷагии об ва энергетика ва сохтмони роҳҳо ба имзо расид. президенти ду ҷумҳурӣ инчунин дар бораи таъсиси шӯрои муштараки байниҳукуматӣ қарор қабул карданд. хабар медиҳад хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон. шӯрои байниҳукуматӣ дар заминаи комиссияи байниҳукуматӣ оид ба баррасии ҳамаҷонибаи масъалаҳои ҳамкории дуҷониба таъсис дода мешавад. онро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси Девони вазирони Қирғизистон роҳбарӣ мекунанд. инчунин ба вазорати идораҳои дахлдор супориш дода шуд ки барои васеъ кардани гардиши мол ва таҳияи равишҳои нав ба афзоиши номгӯи молҳои мутақобилан таҳвилшаванда чораҳо андешанд. дар натиҷаи гуфтушунидҳо дар бораи баланд бардоштани ҳаҷми тиҷорати мутақобила то $500 млн созиш ба даст омад. имрӯз дар сарҳади Тоҷикистон ва Қирғизистон нуқтаҳои назоратии Гулистон, Қизилбел ва Маданият қайрағоч кушода шуд. тавре аз наворҳо дида мешавад ин лаҳзаро бисёриҳо интизор буданд. пеш аз ин раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон Саймумин Ятимов ба расонаҳои Қирғизистон изҳор дошт ки масъалаи сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон танҳо ба манфиати ду халқ ҳал шудааст ва интиқод дар бораи қарорҳои қабулшуда чизи маъмулӣ аст. дар Тоҷикистон низ моро дар ин замина танқид мекунанд, аммо ин чизи асосӣ нест. муҳим он аст ки манфиатҳои ду давлат ҳал карда шуданд. муносибатҳо акнун бародарона таърихӣ хоҳанд буд. муносибат бояд мисли бародарони ҳақиқӣ бошад. масъалаи кушодани ҳамаи гузаргоҳҳо ба таври ниҳоӣ ҳал карда шудааст. ҳоло расман ду гузаргоҳ баъд ҳамаи гузаргоҳҳои боқимонда кушода мешаванд, гуфт ӯ. ёдовар мешавем ки 21 феврал муайянкунии сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон ба анҷом расид. тафсилоти созишномаҳо 27 феврал ошкор карда шуд. дар доираи созишнома байни кишварҳо мубодилаи қидаҳои замин гузаронида шуд. Тоҷикистон ва Қирғизистон кадом қидаҳоро иваз карданд? 14 март ширкати ҳавопаймоии Somon Air нахустин парвози чартерии худро дар 4 соли ахир аз тариқи хатсайри Душанбе Бишкек Душанбе анҷом медиҳад. аз 23 март парвозҳо дар ин хатсайр ҳафтаи як маротиба рӯзи якшанбе анҷом дода мешаванд. вақти парвозҳо аз Душанбе 10:30 дақиқа, аз Бишкек 14:20 дақиқа ба вақти маҳаллӣ. муддати парвоз 1 соат 30 дақиқа аз Душанбе ва 1 соат 20 дақиқа ба самти муқобил хоҳад буд. дар ояндаи наздик ширкати ҳавопаймоӣ нақша дорад ки шумораи парвозҳоро ба Бишкек то 2 маротиба дар як ҳафта рӯзи чоршанбе ва якшанбе зиёд кунад. парвозҳо бо ҳавопаймоҳои Boeing 737-800 ва Boeing 737-900 анҷом дода мешаванд. президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ки бо сафари давлатӣ дар Қирғизистон буд, рӯзи 13 март инчунин эълон кард ки барои парвозҳо аз Хуҷанд ба Бишкек супориш шуд. алоқаи ҳавоӣ байни Душанбе ва Бишкек моҳи майи соли 2021 бо сабаби маҳдудияти воридшавии шаҳрвандони Тоҷикистон аз ҷониби Қирғизистон қатъ карда шуд. моҳи июни соли 2021 мақомоти Қирғизистон расман марзи Тоҷикистон аз ҷумла алоқаи ҳавоиро бастанд.